Та? Это. Чӣ мегӯӣ? Тарсидӣ? Э? Талхама кафон яим кӯдакбозӣ ту намондӣ да? Ту вообще шӯхӣ карда намешавам. Ҳам одами скучный. Ман скучный ам? Э, ҳамура ба корча ҳуй наку, охир рафтем отвёртка мехарем, ба ҳуй мекунӣ? Э, чӣ кор намекунам, хо одамо ҳами хеле ҳуй кардагиан охи. Э, ҳамсоё якам. Гурутами тарсидӣ? Натарс. Вообще не смешно. Астағфируллоҳ. Тарсидӣ? Эранг гурут таркиде. Ҳами ту беақли чӣ? Ягон ҷои хандаш набуд. Мардакҷон, ина 7 сол мешавад, ки ту комадаӣ. Илтимос, ба худ биё, ёдат кардам. Лицо таби, лицо таби. Пранка дидӣ охи? Одами скучный гуфти, дидӣ пранка? Э, ахмақ, ту 7 сол дурӯға комада будӣ, ки мара пранк кунӣ? Ова. Э, ами ту натури беақлӣ. Э, э, хайр, рост шаб бу пранк нашӣ? Ҳайди 50 сума чӣ хеле кунем ира? 50 сум биха, бира, нигоҳ кӯ, агар вай 30 сумду бихӯра. Э, не, шикамчӣ дорам. А хайн, мегирем 35 сум, агар 60 суми дига пули либосиш андозем, дадричиш 20 суми дига, агар даризи қанду қанфид андозем, 115 сомон. Ху мо 65 сум минус мерем. Ба чӣ хеле мекунем охи? Зир мекунам. Е, девони, та айтирифи арӯсай вай. Қоша сапар мекунам. Э, шумо чӣ гуфтасе? Я ҳамин номери 5 сум мемонем, дута кӯлча тамом охи, ба ҳамун ягон хони гарм бибушнониша бе кондиционер. Панҷ сабабе, ки занҳо аз мардҳо розӣ нестанд. Якум, кам будани уровни тестостерон. Дуюм, гум шудани хоҳиши ҳамхоба шудан ва паст будани эрексия. Сеюм, камқувватӣ ва хоболудӣ. Чорум, стресс ва бо занҳо баҳси зиёд кардан. Панҷум, пайдо шудани ҳар гуна бемориҳо, аз ҷумла хунукӣ дар узвҳои мардонагӣ. Тасаввур кунед, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бо тестостерони шифофармо роҳи ҳаллашро пайдо кардаед. Ва ҳамчунин шифофармо ҳиҷомаи бепулро дар шаҳри Москва барои шумо ба роҳ гузоштааст. Мардоне, ки мехоҳанд тестостерони худро ва ҳиҷомаи бепулро ба даст оранд, дар ватсапи мо нависед. Агар ватсапи моро надошта бошед, дар комментария даромада ватсап нависед ва худи ҳозир мо ватсапи худро ба шумо равон мекунем. Духтари ҳамсояштаге бояд чёткий ра гардӣ. Оҳ, нигоҳ кард, нигоҳ кард, нигоҳ. Чӣ гапай, чӣ хеле ра гаштестам? Олиам нигоҳ дора. Ором ша, ором ша, ором ша, дальше бира, анохе дальше. Беҳақлаи чияи? Ёри бемеҳру вафо, бо ману аз ман ҷудо наё, наё. Гуфти бас ҳарфи хато, бас дигар афсонаҳо, наё, наё. Барои чӣ рӯзи туй ҳама хирсандай, не ки арӯз гирӣ мекунад? Барои чӣ? Янги худат бахар, туфрои намо. Арӯсо дорам, гир меғалтам, бурам, гирӣ мекунам. Ба ман чо каде охи?